Ассалому алейкум дӯстони азиз. Имрӯз хостам ки як чанд маълумотҳоро дар бораи рейсҳои душанбе Москва ба шумо бирасонам, чунки чанд рӯзи охир аст ки мардум бисёр савол мекунанд дар ин масъала. алейкум ассалом. алейкум. худованд ҳамаи шуморо низ нигаҳбон бошад. дӯстони азиз, ҳамин ҳоло аз сафорати Тоҷикистон дар Русия аз сомонаи фейсбукиашон хабар гирифтам ки як чанд рӯз буд ки дар тамоми интернетҳо паҳн шудагӣ буд ки рейсҳо байни Москва Душанбе кушода шудагӣ аст. дар ин мавзӯъ бисёри блогерҳо видео ҳам карданд, вале ҳамин рӯз хабари аниқаш баромад ки як шаҳрванд бо номи ДА, намедонам кӣ бошад, барои ин хабари бардурӯғ паҳн кардан ва билетҳоро қимат фурӯхтанаш ӯро дастгир карданд. дар Русия пулисҳо ва тафтишоти ӯ идома дорад ва сафоратхонаи Тоҷикистон дар Русия ҷиддан таъкид кардагӣ аст ки мардум ҳоло билет нахаред. сарҳад байни Тоҷикистон Русия на ҳавоӣ на заминиаш кушода шудагӣ нест, маҳкам аст. ҳоло ҳам яъне ки на тариқи автобусу камазу таксиҳо ба Тоҷикистон нияти рафтан накунед ва ҳамчунин барои билет харидан саросима нашавед. ҳарчанд ки дар сомонаҳои Ютейр ва Урал кушода аст, манамин билетфурӯшӣ кушода аст, метавонед дар омода билет харед, лекин рейс кушода нест. аз ҳамин хотир билетҳои шумо ё ин ки ҳамун рейс атминид мешавад, баъд шумо дар дигар рейсҳо перенос мекунанд, ё ин ки пулҳои шуморо баргардондан метавонанд, вале хело дер. хеле ки то ҳоло мардуми дар вақти карантин рейсҳошон атминид шудагӣ то ҳоло пули билетҳошон гирифтагӣ нестанд, ҳама саргардонанд, ҳар рӯз мара занг мезананд, ҳамун билетҳоро чӣ хел гирем пулоша гуфта то ҳоло нагирифтиянд ва Ютеру Урал пулҳои мардумро нодода, болои ин бо аз Тоҷикистон иҷозат напурсидааст. ҳоло рейсҳо кушода шудагӣ нест, вале билет фурӯхта истодааст. вақте ки радиои вай Азия Плюс аз мақомоти авиатсиони Тоҷикистон хабар гирифтанд ки аз онҳо пурсиданд ки рейсҳо байни Тоҷикистон Русия оё кушодааст, онҳо гуфтанд ки мо хабар надорем. аз ин маълум мешавад ки мақомоти авиатсиони Тоҷикистон хабар надорад, вале Ютейр Урал билет фурӯхта истааст. морам аз суол карда будем аз консулгари Тоҷикистон, аз сафоратхонаи Тоҷикистон суол карда будем ва маълумоти аниқашро ҳамин рӯз гирифтем ки рейсҳо кушода шудагӣ нест, билет нахаред, саргардон мешавед. мисли пештара бачаҳо дар аэропорт рафта хо рафтан чанд рӯз, ҳамун хел саргардон мешавед. аз ҳамин хотир нияти бо автобусҳо рафтан ҳам накунед, сарҳадҳо маҳкам аст. чхеле ки як-ду рӯз пеш дар интернет видео баромад ки аз Қазоқистон омадан бачаҳоро гирифтан рафтан, гуфтан бачаҳои дар Қазоқистон қариб 2 моҳ рафтагира сарҳади Ӯзбекистон Қазоқистон дар хоб буданд ку бачаҳо ҳамонҷо боз ҷамъ шудиянд. намедонам онҳо аз Россия рафтан, чӣ хел рафтан, чӣ кор кардан, ҳамонҷо боз тоҷикҳо боз ҷамъ шудиянд, як чанд нафаро. маълум мешавад ки то ҳамонҷаро меравед, он тарафаш роҳ маҳкам аст. бо автобус ҳам наравед, ба газелҳо ҳам наравед, ба самолёт ҳам билет нахаред, чунки фиреб аст. хостам ҳамина сари вақт ба шумо бирасонам, чунки ҳамин шабу рӯз бисёриҳо харидаистиянд ва як нафаре ки ҳамин хабари бардурӯғро паҳн кард, ӯро дастгир кардан, боздошт кардан, ҳоло дар Русия аст. намедонам шаҳрванди тоҷик ё рус аст. дар онҷоаш номаш дар он ҷо ДА навиштагӣ аст. ДА ин тоҷик ё рус буданаш маълум нест, вале маълумоти бардурӯғро рӯзи 3 июн паҳн кард ва хело билет ҳам фурӯхт қимат. ҳоло ӯ дар ҷавобгарӣ аст. хоб дӯстони азиз, хостам ки аз ҳамин хабари фаврӣ шуморо зуд эълон кунам ки нафаҳмида саросима шуда. мефаҳмам бисёриҳо падару модарро ёд кардед, бисёриҳо мушкилиҳои вазнин доред ва тайёр ҳастед ки ба ҳамаи нарх, ба ҳамаи маблағ билет харида ба ватан равед, вале саросима нашаведу фиреб нахӯред. ҳоло авиатсиони сообщение байни Тоҷикистон Русия ҳоло ҳам маҳкам аст, кушода шудагӣ нест. ҳамин гапро хостам ба шумо бирасонам. дӯстои азиз, дар ин ҷо як чанд саволҳо навистанд, ман дар вақти гапзаниам нигоҳ накардам. узр дӯстои азиз. инҷа Қосим Саидов гуфтааст ки аз моҳи март 20 март билет доштем. да
аз 20 март, 21 март, 22 март бисёр бародарҳо доштанд билет, то ҳолира вазират шудагӣ пулаша гирифтагӣ нестанд ва ҳар рӯз мада менависанд ки якай ҳабиб чӣ хел гирем амира сабр мекунем ва намедонем чӣ хел бисёр ҳастанд ин хел одамо. аз ҳамин хотир барои модарҳо баъзе занг мезананд, ма то охира гӯш мекунам, дигар чӣ кор кунам, гирья мекунанд, модарам касалай, падарам касалай, модар ман надидам, илтимос як кор кунен, моро аввал рӯй кунен мега, леки айдаси ма ҳеҷ намега ку ман як блогерам ва ман ин хабарҳоро албатта ки хай ба одамои дар корӣ мерасонам, ин хоҳишҳои модарҳоро, хоҳишҳои хоҳароро ва консулгарии сафорати Тоҷикистон ки дар як суҳбат ҳамин хел гуфтанд ки мо кӯшиш кардаистем ки агар рейс кушоем аввал модарҳои серфарзанда мебарем, яъне ки онҳое ки серфарзанданд, агар ки бишавад чартерни рейс, чартерни ки шуд барои вай билет намехарӣ, аз тарафи ҳукумат мешавад ва мардума мегиранд мераванд. Агар ҳамин хелиам ки бишава, 3 бор чартерни рейс шид, як бораи Домодедово, як бораи Внуково ва як сеюмаша намедонам аз кадом аэропорт, фақат бачаҳои дар спецприёмник буданд, онҳоро бурданд, онҳое ки депорт доштанд ва ҳаққи дар Москва гаштан, дар Русия гаштан надоранд, онҳоро бурданд ва мурдаҳоро бурданд. аз зиндаҳо ҳеҷ касро барои рафтан иҷозат нест, билет намефурӯшанд ва минбаъда агар ягон чартерни рейс ки шавад, ҳатман модарҳое ки бо 3-4 фарзанд дар ин ҷо ҳастанд, ҳатман бояд онҳоро аввал бибаранд. хоб, дар масъалаи амнистия гап ҳаст ки ба наздикӣ амнистия мешавад дар Русия, амнистияи муҳоҷирон. Инро аз тарафи ҳукумати Русия дида истодаанд ва пешниҳод ҳам шудагӣ аст аз тарафи ягон юристу адвокатҳои оддӣ, не аз тарафи худашон пешниҳод шудагӣ аст ки вобаста ба ҳамин коронавирус 3 моҳа вақте ки карантин эълон кардан барои патент супоридан, дар баъза патентҳои бисёриҳо автоматӣ аннулировать шояд шавад. Инро ман аз худам гуфтаистам ва агар ки амнистия эълон кунанд, эълон мешавад танҳо барои шаҳрвандоне ки дар Русия ҳастанд, муҳоҷироне ки дар Русия аллакай ҳастанд, дар Тоҷикистон будагиёда амнистия намекунанд ва ҳамчунин амнистия мешавад барои онҳое ки ман ҳамин патент регистратсия ҳамин хеле проблема доранд, ҷинояткор, ҷиноят кардагӣ, депорт шудагӣ, онҳоро амнистия намекунанд. ва ин мо ҳам мунтазирем ки ягон маълумоти аниқ шавад дар ин мавзӯъ ва пешкаши шумо кунем. ҳатман хабар ки шуд шуморо огаҳ мекунам. ҳоло вероятност гуфти гапо 70-30 аст, 80-20 ҳам гӯед мешавад ки қабул мекунанд ҳамин чизро, ҳамин амнистияи муҳоҷироне ки дар Русия ҳастанд ва амонҳое ки ҳуҷҷатҳояшон вайрон аст, масалан патент, регистратсия, ҳамин хел чизода, ҷинояткардагиҳо не. беҳтарин мешавад агар чунин амнистия шавад, бачаҳо камтар гирехта мегардану камтар тафтиш намешавад, стресс меравад аз байни муҳоҷиро, озодтар мегарданд, қонунӣ мекунанд документошона, беҳтарин мешавад. дар масъалаи супурдани патент, ман худам патент насупурдам аз моҳи март, ман худам патент қатъи мегардум, лекин ман якум одаме ки патента насупурдум, ман худам насупурдам. 3 мошин насупурдистам ва аз 15 июн бояд чӣ кор кунем намедонам, ягон гапи аниқ нест. ҳар чизе ки шавад ҳатман шуморо хабар медиҳем. Масалан ман 3 моҳ патент насупурдам, 15 июн тамом мешавад ку вай муҳлати бахшидагишон, вай танаффуси эълон кардагишон, бояд акнун муҳоҷиро патент супоранд, аз навбата регистратсия кунанд. Масалан ман регистратсия надорум, ман ранги шумо, чизе ки ман шуморо гуфтум худам ҳамин хел кардам. хоб, мунтазир ҳастам, ҳар чизе ки шавад ман хеле прямои эфир карда сразу ба гӯши ҳамаи шумо мерасонам, сари вақт мерасонам ва рафта аз қафои ҳамон кор мешем, вале ҳоло маълумот нест. шояд бошад ман хабар нашудам, вале то ҷое ки ман медонам маълумот нест. дӯстои азиз, хоб, вақти зиёди шуморо намегирам. Дар масъалаи билетҳо, билет нахарен. Дар масъалаи патентҳо бояд амнистия шавад, мунтазир мешавем. дар масъалаи регистратсия ва ин чизҳо агар амнистия ки шуд, аз сар ҳамамон ба ҳамун соли 2017 шудагӣ будам амнистия, отдел меравӣ, отдел иҷозат метиҳанд, мигратсиониро продлит мекунанд ва
шояд мигратсиони навтиян хай ҳози кани аниқ қабул шава ку чӣ хел мешава қоидаош ма ҳама шумо аниқ мефаҳмонам чӣ хел мешава ё мигратсиони нав метиян ё ин ки продлени мезананд дар мигратсиони ё 1 сол мезананд продлени ва озод шумо рафта регистратсия карда метавонед озод рафта патент карда метавонед озод аямаш дигар. хоб савол аст ки бачаҳое ки патент доштан масалан моҳи феврал гирифтан моҳи январ гирифтан ва март апрел май насупурдан чӣ кор мешаванд онҳо ҳамина чӣ кор шиданшаро гап дар ягон ҷо наёфтестанд чӣ хел мешава вале шава ман ҳатман шумода мерасонам. хоб дӯстои азиз худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон боша. навора нафарое ки баъди аз эфир баромадани мо тамошо мекунанд ҳатман ба дигарро паҳн кунед чуба ки дӯстои мо бародарои мо фиреб нахӯранд билет нахаранд насӯзанд саргардон шуда дар аэропорт рафта шабҳо хоб накунанд ва ҳатман касое ки нав мебинанд навораҳои моро обуна шавен дар оянда чӣ хабару чӣ чизое ки нисбати муҳоҷират мешавад ман тасмим мегирам ки дар раҳум дар кӯчаем дар ҷое набошум сразу амхали прямой эфир карда тез сари вақт ба шумо хабар метиҳем. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон боша то вохӯрии оянда.